ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи беҳтарин яъне Нокаути қарор доред ва мо барои шумо абзори хубе омода кардем. Аз ҳамин хотир дар ягон ҷо ба ҳузури шута лайка шада хати занен, мо боша видеоролика сар мекунем. Рафтем. Хуршед Назаров бо лақаби Гудбой соҳиби камарбанди Аса Young Eagles гардид ва акнун камарбанд худо хоҳад ба ватани азизамон Тоҷикистон меравад. ҳамчунин дӯстон ҷанги пурраро шумо аз шабакаи инстаграми Нокаути ба пуррагӣ тамошо карда метавонед. Ссилкаи инстаграм ҳам дар описанияи видео ва ҳам дар комментария закрепидшуда қарор дорад. Раунди якум ҷанговарон бо як маҳорати баланди варзишӣ якдигарро зарба мезаданд. ҳамин тавр раунди якумро доварон бо ҳисоби 49-48 ба Хуршед бо лақаби Гудбой доданд. раунди дуюм низ ҷанговарон бо як маҳорати баланд ва фаъолнокӣ оғоз карданд. Хуршед Назаров бо усули тобиши пой тоб хӯрда ба сари Асвад зарба мезад. ҳамин тавр низ доварон раунди дуюмро ба ҷанговари тоҷик Хуршед Назаров бо ҳисоби 49-48 баҳогузорӣ карданд. раунди сеюм раунде ки аллакай ҷанговарон ба ҳамдигар раҳм намекунанд. дар ин раунд Асвад нисбат ба Хуршед фаъолтар буд, аммо Хуршед аз усули тейкдаун кардани рақиб истифода бурда ҳарифро аз пой меафтонд. ҳамин тавр дӯстон доварон раунди сеюмро ба фоидаи ҷанговари чечени табор бо ҳисоби 49-48 Асвад Ахматов баҳогузорӣ карданд. хуб дӯстон, раунди чорум. дар раунди чорум аллакай бинии рақиби Хуршед хуншор гашта буд ва зарбаҳои Хуршед ба ҳадафи худ мерасид. ҳар дуи ҷанговарон ҳам дар ҳолати росто ва ҳам дар ҳолати партер ҷанг мекарданд. Хуршед дар охири раунди чорум рақиби худро аз по афтонд, аммо аллакай вақт ба охир расида буд. ҳамин тавр низ раунди чорумро бо ҳисоби 49-48 писарбачаи хуб Хуршед Назаров соҳиб гашт. раунди панҷум раунди ҳалкунанда. дар раунди панҷум ҳар дуи ҷанговарон ба пеш ҳаракат мекарданд ба он хотире ки раунди ҳалкунандаро соҳиб шаванд. дар дақиқаи чорум Хуршед Назаров бо як маҳорати баланди варзишӣ рақибро аз по афтонд ва дар номи худ як тейкдауни дигар сабт кард. барои фаъолнокиро нишон додан Хуршед рақибро зарба мезад. Асвад Ахматов бошад низ ҳаракат мекард ки рақибро аз по афтонад, аммо муваффақ намешуд. ҳамчунин Хуршед Назаров пас аз ҳолати ба пӯ хестани рақиб бо зонуи худ ба сари ҳариф мезад. дар дақиқаҳои сеюми раунди панҷум дар кунҷи октагон Хуршед ба рақиби худ ягон имконияти зарбазаниро намедод, аммо рақиб аз ин ҳолатҳо роҳи гурез мекофт. ҳамин тавр дар лаҳзаҳои охир Асвад Ахматов Хуршедро дар як ҳолати номувофиқ дар як кунҷи октагон қапида буд ва лаҳзаҳои охири раундро гирифта буд. ҳамин тавр дар муҳориба бо ҳисоби 49-48, 48-49, 49-48 бо қарори яковузаи доварон Хуршед бо лақаби Гудбой ғалабаро ба даст овард. ҳамаи шуморо дӯстон бо ин ғалаба табрик мекунам, махсусан худи ҷанговарро низ ва тамоми он нафароне ки баҳри рушду пешравии Хуршед саҳми худро расонданд. дӯстон, биёем барои Хуршед дар комментария ҳама каса Хуршед ба пеш менависем, то ки ҷанговар бубина. як бори дигар ҳаматонро бо ин ғалаба табрик мекунам. хуб дӯстон, ин буд абзори ҷанги писарбачаи хуб Хуршед Назаров. раҳмат ки видеоролика то охирша тамошо карден. баҳри пешравии шабакаи Нокаути лайкро дариғ надоред, зеро лайк гузоштан бепул аст. зангулачаро барои видеои оянда гирён кунед ва доимо бо шабакаи мо бошед, чунки ҳамавақт мо хабарҳои ММА-ро пешкаши шумо мегардонем. худатонро дар ҳавои сардӣ эҳтиёт кунед. то видеоролики навбатӣ, хайр. Таджикистан бате! Ай Таджикистан, ҳамадан салом, мардои лои, бачаи таҷик, ай Таджикистан.